ба Сабринаи Назри занг зада аз холаш пурсон шавед. Занг намезанам. Цифар одам айки ҷогар мекунад. хатои дуюми ман ошиқ шудам ба шавҳарам. Чист он ки шабҳо одамро нороҳат мекунад. занг гӯяд ки шуморо раис аз ҷо ман хато кардам аз оне ки бениҳоят сахт бовар кардам ба шавҳари худ. раис як чӣ гуфт ки ҳамин Гулбибия гап зан ки дигар кор набиёяд ҷавоб. раис соҳибашро гарм мекунад аммо худаш хунук аст. рамазон моҳи муқаддас мебошад ва ширкати соф савдо маҳз ба хотири моҳи шарифи рамазон 20% тахфиф эълон мекунад. дорои алҳадая ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто Абиб Нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад пешниҳод менамоем ки барои нест кардани кир баровардани ришу мӯи сар агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбеҳ шавед пас аз дорои беца протеин ва гейнерҳои соф савдо истифода баред. доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мерасонад. доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. аз номи канали Tojikon Group муроҷиат намуда тахфифи иловагӣ ба даст доред. саломи меҳрумези аҳли гурӯҳи сомонаи Tojikon Group нисори якояки шумо буд. мухлисон ва тамошобинони азиз, бо дархостҳои зиёди шумо мо имрӯз шахси хосро даъват кардем. ҳунарпешаи воқеан ҳам шинохта боистеъдод, шахсе ки беҳузураш шояд мо ҷазобияти театру кинои тоҷикро намедидем. моҳпайкар Ёрова, хуш омадед ба барнома. саломат бошед. барномаи мо ном дорад 10 шарт ва аз номи барнома аллакай бармеояд ки шумо бояд 10 шарти дар қутича будагиро иҷро кунед ва агар шумо ба хубӣ аз уҳдаи 10 шарт бароед соҳиби мукофоти пулӣ мешавед, яъне 200 сомон ба даст меоред. агар омода бошед, агар ман ҳама ҷавоб ба ҷавоб диҳам, ҳамаи саволо ба ҷавоб диҳам, ҷавоб диҳед ё шартҳоро иҷро кунед. шартҳоро иҷро кунам. бале 200 сомон кам. яъне ки акай мерод ягон баландтар 300 сомон 400 сомон. хоб бошад. омода бошед, шурӯъ мекунем. бошад. қутишаи аввалро мегирем. ҳай бисмиллоҳи роҳмони роҳим. чӣ дошта бошад? як тезгӯяки шух гӯед. як тезгӯяки шух гӯед. ҳозина ба хотир овардан дар кор. ба хотир оред? як тезгӯяки шух гӯед. ин дарсҳои ман кайҳое гузаштагӣ будам. шумо медонед? каме ёди гузашта мекунем. ман ёд дорам аз даврони мактабиам. хоб. шараф шутур савор шуд. чӣ? шараф шутур савор шуд. шараф шутур савор шуд. тамом. тамом. мешавад қабул. бошад. давом етем, қутишаи дигарро мекушоем. чӣ шарт дошта бошад? аз ҳаётатон як порчае нақл кунед ки хандаовар бошад. охир медонед, аслан дар ҳаёти ман ҳодисаҳои хандаовар хеле кам буд. барои чӣ бошад? хуб шояд аз сабабе ки ман чӣ тавре ки мегӯянд ҳеҷ вақт одам бо яку як бора ба ин касабааш, яъне бо ин касаба интихоб кардааш машҳур намешавад. ҳаст будам пастиву баландиҳои зиёде ки бале зина ба зина онҳоро гузашта ва як яъне номи худро баровардан бениҳоят душвор. ман аслан табиатан инқадар зани шухам нестам ва ҳодисаи хандаовар ягона ҳодисае ки даври донишҷӯим буд оне ки ман ки дар Москав таҳсил мекардам, дар хобгоҳ зиндагӣ мекардем ва дар хобгоҳ чандин боз гурӯҳҳое буданд ки аз собиқ мамлакати шӯравӣ буданд ва унҷо буданд аз Мордовия, унҷо буданд аз Молдавия ва ош ки ба оно бегона буд, мо ҳамкурсо духтаро ош кардем ва як замоне вақте ки
аллакай ошро дам партофтанд. Мо ҳама газакҳоро тайёр кардем ва дар сари миз нишаста омодагӣ медидем барои ҳамон ошро хӯрдан. Ва ҳамон ошпази худамон ки меравад ба сари дег, мебинад дег нест, дег гум шуд ва шумо бовар мекунед аз ҳамон бӯи ош мо кофта кофта ахир ёфтем, пайдо кардем онро як гурӯҳи ки аслан оши моро бениҳоят дӯст медоштанд, яъне аз гурӯҳи хато накунам ёдам ҳаст ва як гурӯҳи мардовия буданд, ҳамоно дегро гирифтанд, яъне гуфтанд ки мо хостем ҳамин оши шумоя чашему, чашидем ва мерем дег холӣ. Яъне бубинед ҳолатҳои беҳад аҷиб буд, чун оши мо оши аслан оши палави тоҷикӣ бениҳоят бамаззаст худаш ва хӯрдани онам чӣ қадар бамазза метофт барои мо донишҷӯё. Ва ин лаҳза агар арӯси замонавӣ якро дида бошед, ин лаҳзаро ман давраи донишҷӯ ёдам омад. Бале, нақл карда будам ва ин лаҳзаро дар ҳамин филм гирифта будам. Бошад. Боз гирам? Бале, идома бидем. Зангзад гӯяд ки шуморо раис аз ҷои ба Гулбиби лаҳзаи ноговор занг зада гӯяд ки шуморо раис аз ҷои кор пеш кард, ту метавонӣ дигар ба кор навӣ. Ойл дар аҷо мемонанд. Ман албатта занг зада мегӯям, деки вай ба ин бовар намекунад. Яке бовар мекунанд? Не, бовар намекунад. Ман занг мезанам, бошад. Ҳозир. Ҳозир мегӯяд чӣ гап бошад, ман чӣ кор карда бошам? Агар гӯшакро бардорад. Салом Гулбиҷон. Валайкум, чӣ карӣ? Ҳичи, ҳаминҷа гӯш кун, як раис як чӣ гуфт ки ҳамин Гулбибия гап зан ки дигар кор набиёяд. Ҷавоб. Кӣ мегӯяд? Раис. Пай бурданд. Манам гуфтам ва ҳеҷ вақт гапам дар сари ҳамин ки ва ҳеҷ вақт ин гапа намегӯяд. Майлош Гулбиҷон. Майли, барори кор ҷонам. Хоб, хайр. Ман гуфтам ва ҳеҷ вақт ба ин бовар намекунад, чунки бениҳоят ҳунарманди хуб аст, шахси бениҳоят бо ҳурмату бо эҳтирому меҳрубон аст. Ман Гулбибия бениҳоят дӯст медорам ва мо дӯстии мо медонед аз хато накунам аз соли 95 ба фикрам шурӯъ шудааст ва дар ҳамин театр мо якҷоя бо ҳам чандин сол кор мекунем. Хеле хуб. Хоб. Чӣ бошад? Ба Баҳриддин Сабур занг зада гӯяд ки дар филма дигар иштирок намекунам. Овай филм тамом шуд. Тамом шуд? Мегӯяд хай иштирок накунед. Мешавад? Не, вай акун ҳозир агар ман боз занг занам бо ин хабарро гӯям, шумо одамҳоро вай мекунед, яъне чӣ гӯям ба шумо? Ранҷур мешаванд. Ранҷур мешаванд, албатта. Аз ман ранҷур мешаванд, шояд ман зангам назанам, чун ман дӯстони худро хафа кардани нестам. Ихтиёратон? Ихтиёрам аст? Хоб. Бошад. Хоб. ба Сабрина аз ҳолашон пурсон шуд ва гӯяд ки дар тӯйҳо баромад кан шавҳараш зид нест. Медонед, ба Сабринаи Назри занг зада аз ҳолаш пурсон шавед ва гӯяд ки дар тӯйҳо баромад карданаш шавҳараш зид нест. Занг намезанам, чун медонед ин кори шахсии худи инсон аст ва ман ҳақ надорам ба зиндагии касе дахолат карда ин гуна савол диҳам. Бале, аз рӯи одоб нест. Барои барнома як гапе гӯяд ки то ҳол аз ҳеҷ кас нашунида бошад. Ба худат? Ба худа? Гапи ганда ё гапи хуб гӯям? Фарқ надорад. Кадомаш ба ту маъқул аст? Фарқ надорад. Хуб, ман намедонам, ман на он қадар хуб худатро мешиносам, медонам ва чеҳраат хеле зебо аст.
чеҳраат самимӣ аст, табассумат зебо аст, вале хислататро намедонам. Агар хислатро медонистам, ҳамкорӣ медоштам, ман шояд ба ту мегуфтам ки ту на он қадар духтари хуб ҳастӣ, чун рафтору кирдорат ба ту духтар бача зебанда нест. Вале фикр мекунам аз рӯи ана ҳамон маърифату аз рӯи одобу аз рӯи чеҳраи симои зебоят, чун одам зебо ки ҳаст, рафторашам бояд зебо бошад, суханҳояшам бояд зебо бошад. Барои ҳавайн ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. Агар шогирди худам мебуд, шояд мегуфтам. Шогирдатон мешавам иншаллоҳ. Як хатои худро гӯед ки то ҳол фаромӯш накарда бошед. Чандин хатоҳо кардагӣ ҳастем дар дунё, дар зиндагии худ. Яъне якум хатои ман он аст ки баъди таҳсиле ки дар Москав мехондам, дар он ҷо намондам. Ва бо кӯшишу заҳматҳои раҳмати падарам ки бисёр мехост ман дар Москав боз давом диҳам хонданро, яъне магистратура, ман ки гуфтам не, ба ватан бармегардам, барои ватану барои мардуми худам хизмат мекунам. Дар он ҷо зиндагӣ мекардед? Не, ман дар он ҷо 4 сол таҳсил кардам дар донишкадаи санъат ва дипломи касбии ман ҳунарманди театр ва синемо аст. Хатои дуюми ман ошиқ шудам ба шавҳарам. Ин хатои бузурги ман буд. Хатоги ба ҳисоб намеравад? Не, медонед, шояд хато ҳам набошад, вале дар он давру замон агар духтар аз 18 боло равад, аллакай пирдухтар мегуфтанд, агар шавҳар накунад. Вале ҳозир хушбахтона ҳамин хел шудааст ки духтарон метавонанд 26, 27 то 30 озодона шавҳар накарда, яъне таҳсили худро давом дода, як ҳунарро ёд гирифта баъд ба шавҳар кунанд. Ин хубтар аст, фикр мекунам, чун зиндагии худ як такопуе дорад ки ту метавонӣ дар аввал ишқу муҳаббат, меҳр, ҳамаи ин ҳаст ва бо мурури замон, бо сол шояд пайдо мешавад аллакай дар байни марду зан ана ҳамон костагиҳо, яъне нофаҳмиҳо. Ман хато кардам аз оне ки бениҳоят сахт бовар кардам ба шавҳари худ. Бениҳоят сахт бовар кардам ба он ваъдаҳое буд, ба он инсони хуб буд, намегӯям ки бад буд, хуб буд. Ман ҳам фаришта нестам, ман ҳам камбудии худро дорам. Аммо як чиз аст ки вақте ту рӯи хотири ҳамон меҳр, рӯи фарзандон ба ҳама чиз сабр мекунӣ, тоқат мекунӣ ва аз ҳамаи ин бад мемонӣ, яъне аз ҳамон зиндагие ки ту мехости обод кунӣ, яъне ҳамин бад мешиканад ва худи зан шикаста хоҳӣ нахоҳӣ аз мард, яъне умедаш канда мешавад аз марде ки дӯсташ медорад. Ин дуюм хатогиам буд ва хуб хатогиҳо бисёр аст. Агар ҳар яктаи онро гӯям, ба фикрам барномаи шумо беохир мешавад. Беохир мешавад, бале. Барои ҳамин фикр мекунам. Хоб. Аввалин қадаме ки ба саҳна монда будед, кадом нақш буд ва як порчаашро иҷро кунед? Аввалин қадами ман соли 1991 буд ва ин намоишномаи рӯдакӣ буд ки ман дар он ҷо нақши нигинаро мебозидам ва ҳоло он порча дар ёдам ҳам нест. Нақши нигина буд ва дар таҳияи шодравон Музаффар Хаёлов, коргардон Музаффар Хаёлов буданд. Ин нақши аввалини ман дар саҳнаи театри ҷавонон буд ва то ҳол ман ёдам ҳаст ки ҳунармандони бузурги он давру замон бо онҳо ҳамкорӣ доштам ва буданд ҳунармандоне ки ҷавонтар буданд, яъне буд Назирмат Мусоев дар он намоиш, Берди Мингбоев, Ғолиб Исломов, яъне он ҳунармандое ки ҳоло аллакай гӯем ба як сину соле расидаанд ки ман наметавонам гуфтан ки яъне он давру замон ҷавон буданд, ҳозир аллакай сину сол ки рафт пиртар шуданд ва аз ин ҳам каме хиҷолат мекашам, чун вақтҳои охирш намедонам шумо аз ин хабар доред ё не, чандин ҳунармандони шинохта ин дунёро падруд гуфтанд ва ҳунармандони дӯстдоштании тоҷикистони мо. Ва барои ҳамин ман медонед дар ин барномаи шумо як чизро
гуфтаниам ки ба мухлисон ба дӯстдорони театр ва синамо ҳар як ҳунарманде ки нақш меофарад манфӣ бошад ё мусбат бошад ин нақш аст ин зиндагии ӯ нест яъне ӯ аз канор шуморо нишон медиҳад рафтору кирдори шуморо нишон медиҳад барои ҳамин вақте ки ҳар як ҳунарманд нақше бозӣ мекунад қабул доред ҳамчун ҳунарманд на ҳамчун шахсияте ки дар зиндагӣ бад аст барои чӣ ман ин суханҳоро мегӯям вақте ки дар филми қасри ғам хуштомандро мебозидам ва бисёр комментҳое буд дар ютуб ки моҳпайкар фалон моҳпайкар хуб дашномҳои зиёде буд қабул яъне ман аз иҷрои нақши худ хуб баромадаам ки мардум то ин дараҷа худи маро бад дидааст аммо инро ман фаҳмонда наметавонам ба ҳар яки онҳо ки ин нақш аст зиндагӣ ку дигар аст ман келин дорам худо ба ҳазорон бор шукр келинам духтари албатта келинам бениҳоят духтари хуб аст ман аз ӯ 100 маротиба розӣ ҳастам ва раҳмати зиёд ба тарбияи падару модараш чӣ мегӯяд ба Қурбони Собир занг зада як сухане гӯяд ки ба шумо ҷанг кунад ягон каса занг назадед ку Гулбибиева занг задам беғати гул не охи бубинед ҳолатҳое мешавад ки он одам шояд дар як ҷой нишаста бошаду як табаш хеле хуб бошад ва ман занг зада ин гапро гап занам баъд ман фардо ба вай мегӯям ки ин барнома буд медонед Қурбони Собир худ як шахси хеле олиқадр аст ва агар ман гӯям ки ин барнома буду фалону бисмадон хуб он мегуфт ки беҳтараш як гапи хуб мегуфтӣ ба ман аз оне ки ту ба ман як гапи бадгӯӣ ҷанг кунем ман саволои шумо хеле одамро дар хиҷолат мемонад яъне хеле ҳам чӣ мегӯянд саволҳои ки шахсро хавотир мекунанд саволи ҳаҷманкава ҷавоби се чистонро гардонед якум дар як хонача 100 молобача чӣ бошад ба фикри шумо дар як хонача 100 молобача дар як хонача 100 молобача дар як хонача 100 молобача мурча неа не ин ба чӣ наздик аст шумо ман фақат ҳамин камтарак аз ҳамин ҷиҳаташ кӯмак кунед рӯшанӣ медиҳад гарм медиҳад боз чӣ медиҳад кабел боз дар солҳои пеш набуд не дар солҳои пеш набуд давраи қадимда набуд пеш аз чароғ барқ наздик лампочка наздик вақт чӣ бошад набошад агар барқ радиатор не мутаассифона дар як хонача 100 молобача волт мегӯянд дар як хонача дар хонача чӣ хел мешавад вай мегӯнам ба фикрам ҳамон ҷое ки вайое мемонанд чӣ мегӯянд не фикр мешавад меёбед 100 молобача лампочка гуфтам не гуфтед лампочка ба қавли кусо слишком современный ин чӣ хел ин бад чароғ дар давраи қадим буд истифода мебурданд ҳозир бошад камтар дигар хел шудаги ҳозир барқа истифода мебаранд пеш вақт дар давраи қадим шам буд баъд боз чароғи аловӣ буд фонус мегӯянд чароғ бо чароғ чӣ кор мекунанд чароғро гугир бале гугир дар як хонача 100 молобача гугирча так дуюм чист он ки шабҳо одамро нороҳат мекунад бехобӣ ҳам нороҳат мекунаду боз ҳаст чизе ки бисёртар одамро нороҳат мекунад аслан бехобӣ одамро нороҳат мекунад боз чӣ
ин ба чӣ наздик аст? Яъне ба худи одам наздик аст ё ягон ба гӯем предмете ки зинда нест? ба худи одамам наздик аст, ба предмете ҳам ки зинда нест. Шояд дар хона мо баъзи вақтҳо ҳис кунем ки ягон чизе ҳасте ки мо намебинем, лекин хусусияташро ҳис мекунем, баъд метарсем. Худамонро метарсонем. ҳам хеле барои чӣ мо худамонро метарсонем? Аз чӣ сабаб бошад? Сиёҳӣ? Торикӣ? Торикӣ ҳам не, хеле торикӣ, шабда торикӣ мешаваду. Боз чӣ бошад ки одам худашро нороҳат ҳис мекунад одам худашро. Шумо аҷиб. Чистон ки шабҳо одамро нороҳат мекунад. Агар шахсе набошад, мо худро аллакай гуфтам. Танҳоӣ? Бале, танҳоӣ. Агар шахсе набошад, мо худамонро метарсонем. Мегӯем ки шояд чизе бошад дар хона. Не, фикр мекунам танҳоӣ одамро нороҳат намекунад. Баъзе вақтҳо мо фикр мекунем ки чизе дар хона ҳаст ки не, медонед, ин дар он ҳолатҳое мешавад ки агар одам шабҳо, яъне шабҳоям не, умуман дар хонаи худ вақте ки одами бисёр аст, омӯхта мешавад. Бале, на ҳама одамҳо дӯст медоранд, яъне вағу ҷаға. Ман аслан худам танҳоиро дӯст медорам. Танҳоӣ ба кадом забон? Яъне ба оне ки ман дар ҷои корам танҳо як китобам мехонам, ором ҳастам, асабоям ором аст. А вақте ки хона меравӣ, вағу ҷаға инҷа наберо, инҷа, яъне телевизору дигар аз ҳар тараф, яъне анагин каме баро баъд нороҳат мекунад. шумо аз танҳоӣ не, аз бисёрии одам нороҳат мешавед? Бале, чун мо одамои аслан эҷодкор бисёртар мехоҳанд танҳо бошанд, як фикру ақидаашон қати ҷамъ шаванд. Соҳибашро гарм мекунад, аммо худаш хунук аст. Чӣ бошад? Ин чӣ мегӯн? Ин либоса аст, не? Либосро агар пӯшем, агар гарм бошем, либосам хеле гарм мешавад. Агар мушоҳида карда бошед, либосам гарм мешавад. Соҳибашро гарм мекунад, аммо худаш хунук аст. Яъне либос нест. Яхдон не? Яхдон агар гарм мекунад? Соҳибашро гарм мекунад. Не, вай. Соҳибашро гарм мекунад, аммо худаш хунук аст. ин дар назари ман ин ҳамин техникаи хонагӣ қатъи пайвастагӣ дорад. Ягон кондитсионер хел. Техникаи хонагӣ қатъи. Чизи хонагӣ? Хоб. Дар хона кондитсионер не? Кондитсионер не. Тифал не? Тифал одам ки ҷо гарм мекунад. Чой гарм менӯшем ку? Гарм мешавем. Микроволновка не? Мутаассифона. Плита худаш гарм мешавад. Невай дар мегирони гарм мешавад охе. Соҳибашро гарм мекунад. Худаш, аммо худаш хунук аст. ин дари хона мебошад. Дара маҳкам мекунӣ, гарм мешавӣ. Дара кушоӣ, шамол медарояд, ягон хунукӣ медорад, хунук мешавӣ. Ман гумон кардам ки бинед вақте ки кондитсионер мурдагӣ аст, ором асту хунук аст. Вақте ки дар мегиронӣ, вай гарм мешавад. Яъне ҳам гармӣ ва ҳам хунукӣ мешавад. Худашам гарм мешавад дар ин вақт. Хоб бошад. Дари хона бошад. Саломат бошед. дӯстони азиз, ҳамаи мо шоҳиди он гаштем ки Моҳбайкар Ёрова имрӯз ғолиб мутаассифона ғолиб набаромаданд, аз уҳдаи чанд шарт набаромаданд, занг назаданд яъне, ва мо ин касро ғолиб шуморида наметавонем. Бо ин барномаи 10 шарт ба охир мерасад ва дар охир миннатдоираамонро ба шумо баён мекунем ва ба шумо чӣ дар кор, чӣ дар фаъолият, чӣ дар зиндагӣ комёбиву муваффақиятро орзумандем. Ва агар шумо ягон таманниёте ба мухлису тамошобини мо дошта бошед, марҳамат. ин барномаи 10 шарт ва саволҳои инҷо умуман аз он саволҳое ки дар дигар барномаҳо буд хеле ҳам фарқи калон дорад.
чун мо кӯшиш кардем ки фарқ кунад. беҳтарин корро кардед ва рангу рангӣ вақте ки дар барнома ҳаст барнома боз ҷолибтар мешавад ва ман ба барномаи шумо ба канали шумо муваффақият хоҳонам бигзор подписчикои шумо миллион шавад ва фикр мекунам дар оянда низ ин канали шумо боз ҳам пештару боз ҳам волотар мешаву боз ҳам аҷибтар. муваффақият. ин буд барномаи 10 шарт аз канали Tojikon Group. ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. Audio Jungle.